ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. шумо қарор доред дар шабакаи қадамшоҳи соиф. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. ногуфта намонад номрое ки дар болои навор мемонанд, ин номрои ман мебошад. метавонед занг занед, барои худтон билети арзон дастрас намоед. вайбер, имо, ватсап ҳамаш дар ҳамин номромон ҳаст. гапа бисёр намекунем, шурӯъ мекунем ба хондани як қиссаи хеле аҷоиб. барои пешрафти шабака ҳатман лайка бимонед, баъд ба диққат гӯш кунед. хиёнат ва ҷазо. дар оилаи марди сарватманде чашм ба олами ҳастӣ вонамудам. пас аз хатми мактаби зодгоҳам ба шуъбаи ғоибонаи донишгоҳе шомил шудам. он замонҳо духтарон аз ноҳияи мо кам ба хондан мерафтанду бо унвони соҳибмаълумот қадру қимати баланде доштанд. боз ман аз обрӯи падари мансабдорам истифода намуда ҳангоми дар курси аввал хонданам ҷойи кори хубе ёфтам. дар корхонамон аксаран мардҳо кор мекарданду ба ман ёрии худро дариғ намедоштанд. ин буд ки зуд корро ёд гирифта оҳиста оҳиста ба зиннҳои баланде баромадам. азбаски духтари зебо будам, ҷавонони зиёде изҳори муҳаббат мекарданд, аммо ба ман марди зандор раиси корхонаамон маъқул буд. коре карда раисро ба дом афтондам ва бо ӯ айш мерондам. раис ҳам аз занаш метарсиду ҳам аз вазифааш ва ҳам аз падари амалдори ман. барои ҳамин мо хеле эҳтиёткорона мулоқот мекардем. зани раис дар маъракаҳоямон хонаи мо меомад ва бо шӯхӣ мегуфт: нафисаҷон, акаатро нигоҳ кун, боз ягон зан ӯро ба домаш наафтонад. вай бечора ҳатто намедонист ки гӯшворҳои гӯшашро бо куртаи танааш ман харидам, албатта бо пули шӯяш. ман то метавонистам ӯро ором мекардам ки акаам марди хеле хубу хушҳол аст, оилаашро бисёр дӯст медорад. хостгоронам хеле зиёд буданду падарам мехост ба яке аз онҳо розигӣ диҳад, вале раис ҳеҷ намехост ки аз ман ҷудо шавад. ман ҳам ӯро аз ҷон зиёдтар дӯст медоштаму ғайр аз оғӯши гарму бусаҳои ширинаш дар дунё чизе лозимам набуд. аз ин рӯ ашк мерехтаму илоҷи воқеаро мекофтам. мо ду кас нақшаи бо ҳам буданро мекашидем. аз рӯи нақшаҳоямон банда бояд шавҳар мекардам ки монеъ кор карданам намешуду ишқи пинҳониямон анҷом намеёфт. мо пас аз анҷоми кор дари ҳуҷраи кории ӯро маҳкам карда то дер сари ин мавзӯъ суҳбат кардем, аммо ба хулосае омада натавонистем. рӯзи дигар ман пешакӣ ба ҷои вохӯрии доимимон рафта дарро нимкушода монда ӯро интизор шудам. раис аз дар даромадан замон маро ба оғӯш гирифта лабонашро рӯи лабонам гузошт. мо болои бистари барфори сафед бо ҳам мехобидему то дер ишқварзӣ кардем. аз таъби болидаи раис маълум буд ки ӯ илоҷи кори маро ёфтааст. пас аз ком бардоштанҳо сарамро ба китфаш гузошта сабаби хурсандиашро пурсидам. ӯ бо тантана хабар дод ки маро барои додари занаш арӯз мекунад. замир геолог аст. худо хоҳад моҳҳои дароз ба сафар мераваду ман медонаму ин тани мармарин ва ин лабони ғунчасони асалини ту. хушгӯӣ карда раис ман ҳам аз ин гардиши қисмат хурсанд аз бистар бархестаму хона рафтам. баъди тапишу печиши зиёд
дар оғӯши ёри дилхоҳ худро монда эҳсос мекардаму хоб кардан мехостам, аммо дар хона меҳмон буду аҳли оилаамон ҳамагӣ дар тагу дав «Биё, духтари оча», маро бо суханони хуш пешвоз гирифт. Модарам ва илова кард: «Зани раисат бо модараш хостгорӣ омадааст». Ман гӯё шарм дошта назди хостгорон надаромадам, аммо дар дил ба ҳоли зани соддаи раис механдидам ва ба кордони маҳбуби дилам аҳсан мехондам. волидонам розӣ будани хешро ба модару апаи домод гуфтанд ва як ҳафта пас мардон барои фотиҳакунӣ омаданд. Дар байни онҳо раис ҳам буд. домодро рӯзи тӯй дар зери чодар дидам. ҷавони қоматбаланди зардина ва ҷиддӣ будааст. хусурбачаи раис. аз дидани чеҳраи босалобати домод диламро ваҳм зер кард. охир ман духтар набудам ва 2 соли дароз бо раис мисли зану шавҳар зиндагӣ мекардам. бакоратамро низ ӯ бардошта буд. аммо ваъдаҳои қатъии раис ба ёдам расида дилам осуда шуд. тӯй бо тамоми шукӯҳу шаҳомат давом дошту ҳама шодмонӣ мекарданд. раис ҳам сари миз нишаста буд. дӯстони азиз, давом дорад. давомашро ба мо нақл накарданд ки мо пешкаши шумо гардонем. аз мо хондан, аз шумо гӯш кардан ва ба дӯстонатон фиристодан. раҳмати пешакӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. давомашро интизор бошед. як лайк ва як комментария монед. ҳарчанд зудтар наворро мо пешкаши шумо мегардонем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед то наворҳои дигар.